дар алиф сар шуд иқдоми калон эълон мекунем хабаро ба аъзоён аз мебелу техника то тиллову сантехника комиссияҳо пасту ба насрия ҳаст дӯстон оғози иқдом аз 18 давом меёбад то рӯзи 28 зудтар шумоши тобон гирифта корти салон мехаред ҳамаро дар иқдоми калон кондитсионер телевизор атри занона маҳсулоти сохтмонӣ либоси мардона хӯракаву дучарха ҳамсаёҳат бо дӯстон мехаред ҳамаро дар иқдоми калон пойафзолу миксеру ноутбуку боз айфон техникаи ороиш барои бонувон мошинаи ҷомашӯӣ дарздӯзиву зарфшӯӣ мехаред ҳамаро дар иқдоми калон